ба диққати бонувон ва модарону хоҳарон, командаи фаверлик либостивӣ ҳамкориро барои соли 2024 сар мекунад. Яъне командаи нав месозем. кадоми хоҳишмандоне ки ҳастанд мехоҳанд ба командаи либостивӣ ҳамроҳ шаванд, марҳамат, ба ҳамин номрои дар боло истода занг мезанед. мо чӣ хеле ки шумо медонед 6 группаро тайёр кардем дар соли 2023. дар соли 2024 ният дорем ки бо 5 группаи дигар тайёр карда ба муваффақият рафта расонем. барои ҳамин метавонед ки дар ҳамин соли 2023 шумо аъзо шавед ва дар соли 2024 ба қуллаҳои баланд рафта расед. кафолат 100% аст, омӯзиш бепул аст. марҳамат, кадоме ки мехоҳад командаи либостивӣ ва аз он ҷумла ман ба шумо ба ёрдам мекунам дар масъалаи реклама. боқӣ сарбаланду обод бошед. муваффақият ба шумо. ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали либостивӣ. имрӯз барои шумо фақат паплинои дубайский якум сорт санги сваровский тозахатӣ намоиш медиҳем. марҳамат, шумо тамошо кунед. пеши ҳамин тамошо якта лайк монед. ина марҳамат гилое ки набудаи навози бо омадагиянд. гилои фасони аҷиб бо чӣ хеле ки шумо худтон заказ карда будед. нархи ё 80 сомон, яй 80 сомон. марҳамат бинед. чизое ки шумо да нишон медиҳем, ҳам материалаш якум сортай, ҳам сангош тозаҳан. чиқе ки то медонед бо 60 сомонош ҳастан. 60 сомоно ҳам материалаш дуюм сортай, ҳам сангош. вале ҳамин кадоме ки шумо да маъқул мешава занг мезанед, ая мо шоя мекунем. не ки мо дуюм сорт надорем. барои ҳамин шумо метавонед ки якум сорт заказ кунед. ҳамон якум сортош ҳастанд 80 сомон. ина гилои атлас нусха. марҳамат, атлас нусхаро бинед. боҷа сар мешаванд бо дигар хел гило. ина гилои кубик ҳам ба фикрам. гилои кубик аҷиб буд зуран. фасон материалҳо ғавси зур дубайский тоза якум сорт. неош гилош ким чихела. ям ҳами гилай фақат рангаш дигар хел. масалан инаи гилш бо вапши дигар хелай. одамое ки дар Россия дар кадом шаҳру ноҳияҳое ҳастед, дар Тоҷикистон фарқ надорад. фақат шумо скриншот карда мепартед, мо шумо да доставка мекунем. доставка тамоми ноҳияҳои Тоҷикистон ҳам Россия ҳаст. фақат шумо номи шаҳртонро менависонед, ҳамин скриншот карда мепартоед. ҳамешам беҳад навзай. хай чиқе ки шумо дидесен, агар дар видео бутова сангошон ҳамаш сваровский тоза. ҳамешам ҳастай. ин материалш ки ана гили гандамак набуд. ина шумо да бо чиқе ки шумо хитон гап заден камтари боша, ин хелшам юфта шумо да доставка дистем. марҳамат, бубинед кадомиш маъқулай. инаи гили рамашка. рамашкашам омад. ина марҳамат, бубинед. инаиш гилиш бо дигар хелтарай. ина марҳамат, инаиша бинед чӣ хелай. гилиш майда. анаишам ҳамон хелай, фақат рангаш дигар хелай. монанд астай, камтар рангаш дигар хел. инаиш бо вапши дигар хел. ина чизое ки шумо да имена дар кора ана меоам. як бор дигар такрор мекунам, нархи ё 80 сомонӣ. дубайский паплин якум сорт. нормал мешавинед. гилом сиёсро кардин шумо. ё набудан, ё нав омадана. шумо да юфта тайёр кунед. маъқулотона бигиред. анаям аҷиботай. мисол айпеш бо беҳад хушрӯтар метава. ям гилош беҳад зурам. компютерни.
کسی که در کانال ابونا نیست مرحمت ابونا شوه. کسی که ابونا شده مرحمت قدمش معقول میشوه. اسکرین شات قدم پرتوین. باقی سربلند آباد باشین. ویدیوهای آینده ما را هم تماشا کنین. خداحافظ.